салом дӯстони бениҳоят азизу арҷуманди мо, хастаи кор набошед. Ин дам тасмим гирифтем ки доир ба бунёди роҳи Душанбе-Бохтар барномаи масирро пешниҳодатон созем. обуна шудан, лайк мондан ва комментария нависанро одамҳои мефаҳмидагӣ мефаҳманд. рафтем. дар замони истиқлоли давлатӣ соҳаи роҳу нақлиёт бо маром рушд намуда, дар натиҷа ҷумҳурии Тоҷикистон ба яке аз ҳадафҳои стратегӣ раҳоӣ аз бумбасти коммуникатсионӣ қариб ки ноил гардид. бо ин мақсад дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар соҳаи нақлиёти мамлакат 53 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи 20.3 миллиард сомонӣ амалӣ гардида, беш аз 2200 километр роҳҳои дорои аҳамияти байналмилалӣ дошта бунёд ва ба истифода дода шуданд. имрӯз дар соҳаи роҳу нақлиёт татбиқи 15 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии 8 миллиард сомонӣ идома дошта, соли ҷорӣ 4 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ пурра амалӣ мешавад. дар доираи он қитъаи Душанбе қизилқалъаи шоҳроҳи мошингарди Душанбе-Бохтар сохта ба истифода дода мешавад. сохтмони лоиҳаи мазкур ба иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири хуб мерасонад. машваратчиён бо ҳамроҳии фармоишгар ҳаматарафа ба пудратчӣ мусоидат намуда истодаанд. тибқи нақша сохтмони роҳ моҳи августи соли равон бояд ба итмом расад. роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар ки аҳамияти байналмилалӣ дорад, аз ду марҳила иборат буда, бунёди он бо харҷи 1.6 миллиард сомонӣ идома дорад. дарозии роҳи мазкур 73.2 километр буда, сохтмони марҳилаи якуми он ки 33.2 километрро дар бар мегирад, 26 октябри соли 2017 оғоз гардида, то ба имрӯз 87% корҳои бунёду навсозӣ дар ин масир иҷро гардиданд. марҳила якум аз километри 0275 сар шуда то километри 33475ро дар бар мегирад. дар марҳила якум корҳои заминӣ пурра ба анҷом расида шудааст. танҳо асфалтпӯшкунӣ қабати дуюм ва ҷӯйборҳои канорро мондааст. фосилаи марҳилаи аввали таҷдид ва навсозии роҳи мошингарди Душанбе-Бохтар аз ҳудуди шаҳри Душанбе ба масофаи 3.7 километр, аз ноҳияи Рӯдакӣ 17.8 километр ва аз ноҳияи Хуросон ба масофаи 11.7 километр мегузарад ки мувофиқи нақшаи пешбинӣ гардида, паҳноии роҳ дар ҳудуди ин минтақаҳо аз 16 то 27 метр дар назар дошта шудааст. имрӯз корҳои сохтмонӣ дар марҳилаи якум идома дошта, айни замон танҳо корҳои васлу насби тахтасангҳои канори роҳ ва дигар тадбирҳои зарурӣ идома доранд. то анҷоми лоиҳаи мазкур ҳамагӣ 5 моҳи дигар боқӣ мондаасту халос. дар назар аст ки қитъаи мазкур дар арафаи 30-уми солгарди истиқлоли давлатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. аз ин рӯ талошу кӯшиши татбиқкунандагони лоиҳа бояд ба он равона гардад ки корҳои сохтмонӣ бо сатҳу сифати баланд ва дар муддати муайяншуда ба анҷом расонида шавад. айни ҳол дар километри 18300 қарор дорем. дар ин ҷо сохтмони кома рафта истодааст. айни ҳол ҳамворкунӣ қабати 41 кома рафта истодааст ки дар ин қида 12 техника ва 16 коргарони маҳаллӣ ба кор ҷалб шуда истоданд. инчунин дар километри 28 васлу насби
тахтасангҳои канорро рафта истодааст. дар минтақаҳои аҳолинишин равшаннамоии роҳ низ амалӣ мегардад ва барои пиёдагардон ҳам шароити зарурӣ фароҳам оварда мешавад. дар ин масир бунёди пулҳои мошингузар низ бо маром идома дорад. дар марҳилаи якуми ин қитъаи роҳ бунёду навсозии 4 пул ба нақша гирифта шудааст. марҳилаи дуюми лоиҳаи таҷдид ва навсозии роҳи мошингарди душанбе-бохтар ки аз километри 33 то километри 73ро дар бар мегирад, сохтмонаш соли 2018 оғоз гардида то имрӯз 73% корҳои сохтмонӣ иҷро гардиданд. фармоишгари лоиҳаи мазкур вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон буда шумораи мутахассисон ва дигар сохтмончиён дар таҷдиду навсозии ин марҳила ба 243 нафар мерасад ки аксариятро сокинони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. таҷдид ва навсозии ин роҳ шароитеро фароҳам овард ки шаҳрвандони маҳаллӣ дар баробари соҳиби ҷойи кори мувофиқ ва маоши баланд гардидан, инчунин дар обод гардидани ватани азизамон саҳми арзандаи худро мегузоранд. роҳи душанбе-бохтар марҳилаи 2 аз километри 33475 оғоз ёфта дар километри 73050 лоиҳавӣ ба анҷом мерасад ки қариб 40 километрро дар бар мегирад. албатта роҳе ки имрӯз сохтмонаш рафта истодааст ба дараҷаи 1Б, яъне сатҳи байналмилалӣ қарор дорад. мувофиқи нақшаи пешбинишуда соли 2018 оғоз ёфта сохтмони роҳи душанбе-бохтар ва мувофиқи нақшаи пешбинӣ гардида соли 2021 моҳи август ба анҷом мерасонад. мо кӯшиш дорем ки дар муҳлати пешбинӣ гардида корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд ва дар вақти муайян гардида ба анҷом расонем. албатта дар марҳилаи дуюм 73% корҳо ба анҷом расидааст ва дар 2 баст корҳо рафта истодааст. машваратчии лоиҳаи таҷдид ва навсозии роҳи мошингарди душанбе-бохтар ширкати машваратии Кокси олмон буда пудратчии он ширкати чинӣ оид ба сохтмони роҳҳо Sinohydro Corporation ба шумор меравад ки имрӯз дар якҷоягӣ бо фармоишгар корҳои таҷдид ва навсозии роҳи мазкурро ки аҳамияти байналмилалӣ дорад бо собот иҷро менамоянд. The Asian Development Bank and the implementing agency is the Ministry of Transport and the implementing agency is роҳ 4 хати ҳаракат дорад. айни замон мунфаршкунӣ дар 25 километри роҳ ба анҷом расида корҳои сохтмонӣ идома доранд. корҳои сохтмонӣ дар пулҳо 70% ба анҷом расида сохтмони пулҳо тибқи талаботи лоиҳа идома доранд. ҳамаи корҳои обпартоӣ ва селпартоӣ тибқи талабот рафта истодааст. now on the bridges we are almost 70%. айни замон дар марҳилаи дуюми лоиҳаи таҷдид ва навсозии роҳи мошингарди душанбе-бохтар корҳои сохтмонӣ дар 24 қитъа бо маром идома дошта, имрӯз дар километри 69-уми марҳилаи мазкур корҳои хобонидани қабатҳои иловагии роҳ рафта истодааст. корҳои сохтмонӣ ва масолиҳи истифодашаванда таҳти назорати қатъии мутахассисони соҳа қарор дорад. айни замон мо дар километри 69-200 қарор дорем ки дар инҷо корҳо оиди хобонидани қабатҳои иловагии асос корҳо идома дорад. хоб чихел ки ба шумо маълум аст, дар инҷо
аз тарафи мо муайян намудани коэффициенти зидшавии қабати иловагӣ муайян карда истодаем ки ин ҳам бошад корҳо аз рӯи талаботҳои мушаххасот яъне спецификатсия идома дорад. Хуб ин ҳам бошад аз рӯи мушаххасот яъне спецификатсия аз рӯи талаботҳои он кор рафта истодааст. Ҳангоми аз тарафи мо аз тарафи озмоишгоҳ муайян намудани коэффициенти зидшавӣ яъне ки ба талаботи мушаххасот агар ки хуб ҷавобгӯ ки шуд аз тарафи пудратчӣ метавонанд ба қабатҳои оянда яъне ки корро оғоз намоянд. Баъд аз тамом шудани қабати иловагии дуюм инҳо метавонанд қабати поёнии асосро барои хубонидан ба кор шурӯъ намоянд. имрӯзҳо корҳо дар ҳама қитъаҳо идома дошта ҳар як гурӯҳи сохтмончиён дар асоси тавсияи мутахассисони соҳибтахассус ва дар асоси лоиҳаи тасдиқ гардида бо азму иродаи мустаҳкам паи татбиқанд. имрӯз дар километри 71-уми марҳилаи дуюм сохтмони такядеворҳо, ҷӯйборҳои шафати роҳ, қубурҳои обгузар, васли тахтасангҳо ва бандубасти арматурҳо идома дошта ба сифати корҳо аҳамияти аввалин дараҷа зоҳир карда мешавад. дар лоиҳа 45 адад қубурҳои обпартоб пешбинӣ шудааст. қариб 95% корҳои қубурҳои обпартоб пурра ба итмом расонида шудааст. айни ҳол дар роҳ хобондани мунфарши қабати поёнӣ идома дорад ки қариб 27 километрро дар бар мегирад ва зертаҳкурсии корҳои сохтмонии роҳ рафта истодааст. дар минтақаи километри 71 плюси 70 сохтмони такядеворҳо идома дорад ва инчунин дар километрҳои 71 455 ва 71 350 хуб қубурҳои оҳану бетонӣ яъне ки бандубасти танобҳо корҳо идома дорад. Хуб дар ин ҷо мо якҷоягӣ бо намояндагони хитоӣ аз тарафи ширкати Синохайдра кору фаъолият намуда истодаем. корҳо дар айни замон хуб ба роҳ монда шудааст. инчунин таҷҳизотҳо, техникаҳо хуб ҳама аз рӯи нақша корро рафта истодаанд. баъд аз анҷоми ин корҳо қабати поёнии асос ва баъд аз он қабати болоии асос ҳамчунин ин қабатҳо ҳам бо намояндаи албатта озмоишгоҳ ҳамаи корҳо аз рӯи талаботҳо аз рӯи меъёрҳои стандартҳо ташхиси озмоишӣ гузаронида мешавад ва дар ҳолати ҷавобгӯ будан ба ин талаботҳо метавонанд бо дар корҳои ояндашонро давом диҳанд. дар марҳилаи дуюми лоиҳаи мазкур ки бунёди 9 пул пешбинӣ гардидааст, аллакай корҳои сохтмони 5 он ба итмом расида, айни замон таҷдид ва навсозии 4 пули дигар идома дорад. пули аз ҳама калонтарини ин марҳила ки бо дарозии 331 метр дар болои дарёи бахш бунёд гардида истодааст, аллакай 82% он ба итмом расида. айни замон корҳои арматурбандӣ ва васлу насби қубурҳои обпарто ҷараён дорад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани роҳу пулҳои ин минтақа, ҳолати роҳ боз ҳам беҳтару хубтар гардида, рафтуомади тамоми воситаҳои нақлиёт дар 4 фасли сол таъмин мегардад. дар баробари ин бунёд гардидани роҳи мошингарди Душанбе-Бохтар ба иқтисодиёти мамлакат таъсири мусбат мерасонад. дар лоиҳа 9 адад пул пешбинӣ шудааст ки 8 адади он аз навсозӣ аст ва 1 адади он таъмир аст. айни ҳол 73% корҳои сохтмонии пулҳо пурра ба анҷом расидааст. айни ҳол мо дар километри 72860 қарор дорем. дар ин ҷо мувофиқи нақшаи пешбинишуда пули номри 14А пешбинӣ шудааст ки корҳои сохтмонӣ айни ҳол дар ин ҷо рафта истодаанд ки қариб 73%
کارها پورا به انجام رسیدند. عین حال در راهی ماشینگذاری بالای پل کارهای ساختمانی رفته ایستاده است، بند و بست ارماتوربندی و در پل مذکور 6 قطعه راهی ماشینگذار پورا بتون پوش کرده شده است و باقی مانده عین حال در رفت ساختمان قرار دارد. در نتیجه تدبیرهای مقام وکالتدار دولتی در ساحه راه و نقلیات و مسئولین تجدید و نوسازی راه ماشینگرد دوشنبه باختر، قسمی اساسی کارهای ساختمانی در مرحله دوم به انجام رسیده. این زمان کارهای خاکنی 66.2%، خوابانیدن قبط پایانی اساسی راه 71.8%، خوابانیدن قبط بالایی اساسی راه 70%، مفرش‌کنی قبط پایانی راه 66.6% و 95% کارهای آماده‌سازی اجرا گردیدند. عین حال ما در کیلومتر 37 خیلی که ما دیدیم حاضر کارهای بتون‌ریزی دیوارهای حمایوی رفته ایستاده است که قریب 98% کارها پورا به انجام رسیده است. در کیلومتر 39-40 خواباندن ته کرسی اسفالت کارها رفته ایستادند و منفرش‌کنی هم در آنجا رفته ایستاده است. ما نقشه که گرفتیم در سال 2021 کارهای اساسی کارهای خواباندن اسفالت قریب 12 کیلومتر مانده است نقشه گرفتیم و ساختمان پل‌ها که امروز در این نقطه ها کار با سرعت و صفت بلند رفته ایستاده است. این زمان ما در مرکز ناحیه خراسان قرار داریم و از کیلومتر 39+400 فرش‌کنی قبط پایانی راه را شروع کردیم و این زمان در دو بس کار میکنیم. بس روزانه اسفالت میگیریم و بس شبانه قبط بالایی اساس رو میگیریم و در این منطقه حاضر 2 بیسکلات کار کرده ایستاده است و 17 کمر و 13 کارگر کار کرده ایستاده است. ما با این مشکلی فصل بهار نگاه نکرده کارهای ساختمانی را با سرعت ادامه داده ایستادیم. میخواهیم تا مهلت معینی کارهای ساختمانی به اتمام رسانده و با صفت بلند به انجام رسانیم. در منطقه های اهالی نشین روشننمایی راه و نقشه گرفته شده است و تا امروز از جانب متخصصان قسمت بیشتر این کار عملی گردیده برای پیاده‌گردان هم شرایط ضروری فراهم آورده می شود. این چنین در اساس لایحه مذکور بنیاد دیوارهای حمایوی، نصب جویبارهای آهن و بتونی، خبرهای آبگذر، کشیدن خط برق و آب نوشاکی در محله های اهالی نشین وسعت می یابد. خواباندن نوه‌های آهن بتونی در مرکز ناحیه خراسان علاقه به انجام رسیدگی است. کارهای منفرش‌کنی را دوام داده ایستاده‌ایم. در منطقه 36+600 تا 38+900 کارها را ادامه داده ایستاده‌ایم. پیش از تجدید و نوسازی راه ماشینگرد دوشنبه باختر با سبب بارشات و آبخیزی فصل بهار بعضی از قطعه‌های راه مذکور خراب گردیده. این عامل به حرکت واسطه‌های نقلیات تاثیر منفی خود را رسانیده بود. با مقصد از بین بردن این مشکلات در دو کنار راه جویبارهای آهن و بتونی هم با سطح و صفت بلند در نظر داشته شده است که این مشکل را تا اندازه میتوان برطرف کرد. وابسته به این عین زمان در بنیاد و نوسازی این مرحله 84 تکنیکای و مکانیزم استفاده گردیده. کارها نوابسته از موسم در دو بست به راه مانده شده‌اند.
мақсад аз таҷдиду навсозии роҳи автомобилгарди душанбе бохтар албатта мутобиқ сохтани он ба стандарти муосир ва фароҳам овардани шароити мусоиди рафтуомади сокинон, интиқоли бемамонеаи молу маҳсулот ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардуми кишвар мебошад. саломат бошед, дур аз маломат.